Подписаться набольший крутой баном тай. Я нам удочерят быт и на магамбургер. Спасибо. Картошкой макани? О, ты мара гуфти фақат гамбургер бихар ку? Ақли худат нагириф хариданда. Ман ки ҷо медонистам ту гуфти фақат гамбургер биёрӣ на? Картошкой макани мегум. Нагуфти. Картошкам кани худозадаи ҳаромӣ онин каскама очайдра обара ту хуят канагибла. Мара картошка! Ором шавин ай мара биги форатага. Ира биги да очад бза мара свежи мефора. Майли. Мехармат яти дига ози. Ором ша фақат. Ёб твою мат. چی به خلقتی مقام میزنی؟ تو مرا دوست نمیداری؟ Ёбани вроте. Ты сани мадо задеса бидӣ. Дуруғакӣ гиря накӣ? Ман тира гамбургер харидам ту билак битеҷа. Менам мехарам як картошка зайбат кади қа гиря накӣ. Райдум билай. Подписаться набольший крутой баном тай. جان یه سوال تو ده. Чӣ савол? اگر روز پیشترت کسل شوه خبرگیریش میری؟ ҳо چی با؟ хай ки касал шида агар хабараш нагирем ни то мешава. چی با؟ шумо جدا شدگی این کور؟ хай ягон меҳр мондагиай байни монсота ки арӯс якум буд. значит بعد جای دیگه بودم پشول نخواه. не ман тира дӯст Пешам медорам ки барои қачи ман ту бира. якумӣ. ҷон ай байни ҳамин блогерои тоҷик چوکا؟ ки тида маъқултарай? Ну, конечно, Рустам. ки? Рустам и Кал. ака чӣ ба имина ҳавая вибркади дига касане ё ягон чӣ мехоҳаю? جان یه سوالا که ما در التماس جواب ده. чӣ савол? اگر ما بمرم تو یگان عروس دیگه میوی؟ ман медонам ози ҷавоб битам ту хафа мешӣ. نه خفا نمیشم بگو. ҳо ягон арӯс дига мекун. اوکی. тамом? ай تو حرومی خدا زده. من ترا مشروق دوست کردم. نمیبرم. تو تو مرا دانم. دیگه نبگو. ازمینیت جون اونی کس که подписаться набольший крутой баном тай. рошна хабар зебосанами тоҷикистон дар солҳои 2020 дар солҳои 2021 ин шахс умеда парсаева мебошад ки зиёда аз 1 миллион подписчини обуначӣ дорад охи мухлис дорад бисёриҳо ӯро орзу мекунанд ки бинанд ранги ман не ки бисёриҳо давно дидагиянш силтома гап макашидум гирифтим ин натури хушрӯ будай-ку сағира ман нафаҳмидам ки чӣ бати шаво у мекунӣ ту ба я умеда мегуфтай-ку ман шаво ба я умед хоҳам мерам ки бинем шад чӣ хеди бишо сағира ма дидимуш дар таво хушрӯ айку ту ӯро оли бини дили ҷигарат месӯзад бовар намек чашмам светак зад музикаи сӯхтама бихон сарам то хурдеса хонара 4 та дидесам умеда туро дидам сӯхтам чилик ман хеле хам кардесам ҳарфи у шидеса чӣ адре телефон фақат ҳарфи у паридест бема ами умедара хушрӯ бинам давае дар зебогӣ зебост дар хушрӯгӣ хушрӯз мамо тама гуфтум ота биё мара бар дар хитои алиш ки хат ягон хитои сафед шам анаки дига умеда жилва нигоҳ таам намекуна дига оли ҷовиди сияна ҷовиди бели мешидӣ